برادر ما کامپیوترش خیلی разбират کردیم ноутбука ва мора чӣ кору боре лозим буд кардем анака ози сабиратш мекунем насиб куна парвардигор сабиратш карданда бародаро саросимагӣ накунем эҳтиёт боше аҳамияти خیلی بود اما خیلی میمونیمش اینجا دیتا بولتاک داشت برادرای عزیز سبیرتش میکنیم شلیفتا را همش جاش دا محکم میکنیم برادرها شلیفتای کشودگی مونو این платай раздача антенна ирам ҷошта маҳкам мекунем бозча маҳкам мекунем шлифти экрана чӣ хеле гуфта будем шлифти матрица иша маҳкам мекунем шлифтам маҳкам мекунем ҷошта бародари азиз این шлифти клавиатура ма ёд намебурем маҳкам мекунем бародаро обязательно аҳамияти ягон чиро ёд набурда боше ягон чиро фаромӯш накарда бошем ана акоз мегирем система охлажденияра ҷошда мемонем Здравствуйте. Вы же занимаетесь, да, ремонтом телефона? Да. Yaxshi bo'lsa barodarlar ko'ring mahkam qilay. Mahkam ekan sistema охлаждения barodarlar. Sistema охлаждения mahkam qadam pas cooler monam joshda megzoring. Mahkam ekan. корпуси хидмона мегзорем бародарам корпуса гузоштан пас бародарам ки фақат лағат мекунем тамом маҳкам мешавад иншоалло лағат мекунем гирд ба гирча иншоалло ки маҳкам мешавад бе ягон мамнуият бе ягон камбудӣ маҳкам кардем бародаро ана ки ҳозир болтоша маҳкам мекунем ҳамаша аввал заклёвка таи заклёвка будаги болтора маҳкам мекунем
заклевкора бародаро аёд мона барои меҳмонӣ ҷӯштона заклевкора анака дига болтошам якта мемонем маҳкам мекунем. бародарон навбати дисковод омади. Дисководи мо чӣ қадар аввал гуфта будам неправилно маҳкам кардагӣ буд. ҳозир мо насиб карда боша правилно маҳкамаш мекунем. Ина хел бад нешид. ҳамаи болтошам маҳкам кардам. Пас бародаро мегирем жостки дист мона як шлефтакша мебардорем ҷошда маҳкам мекунем жосткиро. бебахшед хелас камак саросима шудем. маҳкам мекунем дар ҷош мемонем. ҷошда мондан пас кришкаи болои жосткиро оператив карда маҳкам мекунем. маҳкам кардан пас батареиша ҷошда лагад мекунем. ва бозам аҳамият медиҳем ки ягон ҷош шудагӣ мондагӣ нестай, ҳама ҷош сахтай маҳкам қоидагӣ. бародаро ба ҳамин кушодани ноутбук обратно сабират карданаш, обратно ҷамъ гирд карданаш ба охир мераса. аз шумо хоҳишмандем подписатсия кунед каналда, лайк комментарий мондана фаромӯш накунед ва то ҳадди имкон ҳамин видеоро дар сайтҳои имо ва дигар сайтҳода поделитсия кунед, то ки дигар бародарам ҳамин канал ҳамин видео бохабар бошанд. бешакӣ раҳмат ҳаматонда барои дастгиритон. парвардигор нигаҳбони ҳамаи мо шумо бародарон.